Пеш аз ҳама ифодаи иродаи халқ аст, қувваи қонунӣ бахшидан буд, зеро муроҷиати бениҳоят зиёди шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба парлумони кишвар ҳангоми вохӯриҳо талаб аз он буд, ки хизматҳои таърихии Эмомалӣ Раҳмонро ба инобат гирифта, ӯро ҳамчун асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, ки воқеан барои халқи тоҷик хизмати арзанда шоиста кардаанд, қадршиносӣ карда шавад. Ва дар баробари ин вакилони мардумӣ ҳангоме ки таҷрибаи давлатҳои демократии ҷаҳонро омӯхтанд, дар баробари ин бо мақсади ҳимояи истиқлолияти давлатӣ, нигоҳ доштани анъанаи неки давлатдории миллӣ ва мобайн роҳи интихобкардаи Тоҷикистонро ба сӯи ҷомеаи шаҳрвандӣ, давлати ҳуқуқӣ, демократӣ, дунявӣ, иҷтимоӣ ягона барои ҳифз кардан ва қабули ҳамин қонун иқдом намуданд. Мебахшед, савол метавонам? Какими привилегиями и полномочиями лидер нации и будет ли сохранены те привилегии, которые ему предназначаются как президент? Дар ин ҷо асосан он салоҳиятҳое, ки ба пешвои миллат дода мешавад, асосан агар аз нуқтаи назари қиёси нақши не ҳамон салоҳиятҳое аст, ки дар давлат, ҷомеаи шаҳрвандӣ ба хотири истифода намудани таҷрибаи шахсиятҳое, ки дар идораи давлат саҳми арзанда доранд, нисбат ба собиқ президентҳо дода мешавад. Аз ин нуқтаи назар ба пешвои миллати мо ҳам дар қонун салоҳиятҳое дода шудааст, ки аз сабабе ки ин шахсият воқеан ҳам дар бунёди давлатдории миллии мустақили тоҷикон саҳми арзанда доштанд, дар бунёди асосгузори ҳамчун сулҳу ваҳдати миллӣ ҳастанд, бинобар он ба пешвои миллат салоҳият дода шудааст, ки онҳо ба халқи Тоҷикистон дар ҳолатҳои зарурӣ муроҷиат карда тавонанд, онҳо тавонанд, ки ба мақомотҳои давлатӣ муроҷиат намоянд, онҳо тавонанд, ки дар ҳалли масъалаҳои муҳими давлатӣ дар ҷаласаҳои якҷояи Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси Намояндагон ширкат варзанд, дар ҷаласаҳои дар иҷлосаҳои Маҷлиси Намояндагон ва Маҷлиси Миллӣ иштирок кунанд, дар ҷаласаҳои Шӯрои Амният иштирок кунанд. Ва саволи оне ки мисол ин ваколатҳоро президенти мамлакат доштанд, мо бояд як чизро ба инобат гирем, ки ин салоҳиятҳое, ки мо гуфтем, ба президенти мамлакат ҳамчун пешвои миллат дода мешавад ва одатан дар вақти президент ҳамчун салоҳияти конститутсионӣ ки дорад, дар асоси конститутсия фаъолият мекунад. Дар вақте ки ваколати президент карда мешавад, салоҳиятҳое, ки ҳамчун пешвои миллат дорад, мавриди истифода қарор дода мешавад. И вот последний, 16-й пункт. Будет ответственность за неисполнение этого закона. 15. Можно будет просто конкретнее сказать, что за ответственность? Это уголовная ответственность? Дар бораи он меравад, ки моддаи 15-и қонуни мазкур масъулияти яъне шаҳрвандон ва шахсони ҳуқуқӣ ва мансабдорро нисбат ба риояи қонуни мазкур пешбинӣ мекунад. Воқеан меъёри мазкур хусусияти ҳаволакунанда дорад. Айни ҳол лоиҳаи қонун, ки дар баррасии аввал мисол аз ҷониби Маҷлиси Намояндагони Маҷлиси Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шуд, баъд аз оне ки лоиҳаи қонуни мазкур расмиёти ҳуқуқиро мегузарад, ба Маҷлиси Миллӣ ва имзо меравад, баъд аз қабул шудан, яъне дар як муҳлати муайян нисбат ба масъалаи мазкур меъёрҳои дигари қонунгузорӣ мутобиқ карда мешаванд. Дар он сурат ба як чиз муайян карда мешавад, ки кадом навъи мисол масъулият ва ҷавобгарӣ пешбинӣ карда мешавад. Ягон чизи моддаи дига шумо шарҳ? Мисол, пеш аз ҳама дар қонун албатта моддаҳои Мебахшед. ки барои агар нигоҳ кунем аз нуқтаи назари мисол тарбияи ҳуқуқӣ, баланд бардоштани мисол ҳисси худшиносии миллӣ, ватандӯстӣ ва саҳми арзонда гузоштан дар таҷрибаи мисол давлатдории миллӣ, меъёрҳои хеле зиёде ҳам ҷолиби диққате ҳам аз нуқтаи назари ҷомеаи шаҳрвандӣ ва давлати демократӣ вуҷуд дорад. Мисол, бибинед, ки дар моддаи 1 гуфта мешавад, ки пешвои миллат ин рамз аст, ин рамзе ҳаст, ки вай ба хотири сулҳу суботи миллӣ, вай ба хотири ваҳдати мардуми Тоҷикистон атрофи ғояҳои созандае, ки асосгузори давлати мисоли миллии тоҷикон ва дини Тоҷикистон мисол таблиғ кардаанд, ба овардаанд, муттаҳид кардан аст мақсад ва ҳадафаш. Ва дигар ин ки бо унвони пешвои миллат пешбинӣ кардани орден, яъне ордени пешвои миллат ва ҷоизаи давлатии пешвои миллат ба хотири он аст, ки мардуми Тоҷикистонро саҳми арзандаи онҳоро дар корҳои созандагии ободонӣ Мисол, ҷалб карда шавад. Ва чунин намуди қадршиносӣ, ки усулҳои тарбияи маънавиро мо дар таҷрибаи давлатҳои демократиям васеъ мушоҳида мекунем, ё пешбинӣ кардани китобхона, осорхона ё гирем бойгонӣ, ин ҳам хусусияти тарбиявӣ маърифатӣ дошта, як унсури рамзии пешвои миллат ҳастанд, ки як таърихи, аз як тараф агар гӯем, бунёд намудани давлатдории миллӣ, як раванди муборизаи халқи тоҷик дар роҳи, мисол, таъсиси давлати соҳибистиқлолро дар ин бойгонӣ, дар китобхона, дар осорхона агар нигоҳ дошта шавад, аз ҷониби дигар ин як манбаи таълим ва тарбияи, мисол, насли наврас ва насли оянда аст, ки ҳамин як давраи муайяни таърихиро, ки дар он, мисол, бунёдгузори давлати миллӣ саҳми бениҳоят таърихӣ возидаанд, инро муаррифӣ мекунад. Дигар ин ки хизматҳое, ки роҳбари давлат дар ҳаққи миллат ва мардуми Тоҷикистон кардаанд, воқеан ҳам аз нуқтаи назари, мисол, таърихӣ, аз нуқтаи назари замонавӣ хеле ҳам нотакрор ҳастанд, хеле ҳам бузург ҳастанд, ки шумо инро аз мо хубтар медонед.